мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муддати 30 соли соҳиби истиқлолӣ барои таъмини якпорчагии кишвар ва сулҳу субот ҷонисориҳо намудааст. имрӯз низ хурду бузурги кишвар ҷонибдори сулҳу амонӣ дар мамлакат мебошанд. мутаассифона имрӯз дар як минтақаи Тоҷикистон мавзеи ворухи вилояти Суғд вазъи сиёсӣ сарҳади Қирғизистон бо роҳу воситаҳои гуногун мехоҳад ин қисмати Тоҷикистонро аз они худ намояд. бояд гуфт таърих исбот намудааст ки ҳазорсолаҳо мавзеи ворух ба вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон тааллуқ доштааст ва миллати тоҷик намегузорад ки ин қисмати Тоҷикистон аз они дигар кишвар гардад. аммо ҷумҳурии Қирғизистон ба ин нигоҳ накарда бо роҳи ҷангу хунрезӣ мехоҳад мавзеи ворухро аз они худ намояд ва имрӯз ҳар як сокини ватандӯст намегузорад ки як порчаи ватанро бо роҳи ҷанг ҳам бошад аз даст диҳад. бо ин мақсад сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ихтиёран ба назди роҳбарияти вилоят омада омодабошии худро ҷиҳати дастгирӣ намудани тоҷикони мавзеи ворух баён намуданд. мо ҷавонони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон омода ҳастем ки дар ин шабу рӯзҳо дар байни бародарони худ дар ворух бошем, ба онҳо кӯмаки худро расонем ва дар кор шавад ҷони худро барои ҳифзи ватан дариғ нахоҳем дод. бо ҳама ҷавононро ҷамъ кардем, мардуми Бадахшон ҳамин вазъияти сарара устигар дар ҷо ҳама ҳакимутинҷа мо худамо сарада кӯ кардем, ҳамин нотинҷиро шунидем, ин омадем барои ватанамон, барои миллатамон. мо вақт тайёрем. ягон кас ягон набояд замини моро чақа нашавад. мо ҳастем, будем ва мо ҳам вақт тайёрем барои ватанамон хизмат кунем. роҳбарияти вилоят ба сокинон барои эҳсоси ҳисси ватандӯстӣ изҳори сипос намуда баён дошт ки мо хостори ҷангу хунрезӣ нестем, вале имрӯз ки ҳамватанони мо дар чунин вазъияти мураккаб қарор доранд, моро лозим аст ки онҳоро аз дасти душманон ҳифз намоем. барои ҳамин нотинҷӣ ҳама ёшӯи Бадахшон ҷамъ шудагем пеши ҳукумати вилоят барои ҳамин нотинҷӣ ки бирам он ҷур ҳамин границада сарҳадда ҳамин мардуми тоҷикро муҳофизат кунанд, ҳамин барои ободии Тоҷикистон, барои халқи мардуми Тоҷикистон ки ҳамин тинҷ бошад, ҳамин мардум дигар ҷанг набинад, барои ҳамин ҷамъ шудагӣ муҳофизати ватан мо ҳамеша барои мардуми тоҷик, барои ватани худ ҳамеша тайёрем, омодаем. сокинони вилоят аз омодагии доимии худ дар ҳама гуна вазъи ба вуқӯъ омада баён намуданду изҳор доштанд ки мо омодаи сафар ба минтақаи ворух